Ассалому алайкум дӯстои азиз, бародаро, апа ва хуҳарои ман. Хуш омадем ба канали Додарактон, ба канали Бехайр. Братанои азиз, ба хоҳиши бисёри ҳамаи шумо бозиҳои ҳаррӯза минимуна сар кардем ки нархи як дона чиптаи мо 50 сомони тоҷикие ки ба урусӣ 450 рубл мешавад. 599 дона билетай, шоҳҷоиза 10,000 сомон, ҷекпот iPhone 17 Pro Max оригинал. Братанои азиз, нархи як дона чиптаи мо 50 сомони тоҷикия. Ина поён дар номерои 6060 ҳам WhatsApp-и мой, ҳам Душанбе Сити мой ки братани азиз, калон нафари ай Россия мепартоя 450 рубл мепартоя, ай Тоҷикистон боша братанои азиз 50 сомони тоҷикӣ. ҳозир худаш ман як доф призора гуфта мегзарам, просто гӯш кунен, кайф кунен братанои азиз. шоҳҷоизаи бозии мо братанои азиз 10,000 сомон конверт ки ам хеле братанои азиз дар прямой эфир занг мезанам, муаррифӣ мекунам, дар прямой эфир пулта мегзанам. ҳамаи пула дар прямой эфир гузаронда мешавад. дӯстои азиз, ин хеле ҳафтаву солу моҳо дига намедавем. ҳамин зади братани азиз, ҳозир худаш ҷошта конверта дар картат қабул мекунем, занг зада аялав мегзаронем. шоҳҷоизаи бозии мо конверти 10,000 сомона. баъд ю братанои азиз, конвертҳои 3 дона конверти 1000 сомона ҳай, 7 дона конверти 500 сомона ҳай, 10 дона конверти 300 сомона ҳай ва братанои азиз 20 дона конверти 200 сомона. мегӯед тамом? Не шербачо беғарзаи братанои азиз 11 дона дар бозии сурпризай ки братанои азиз амхел тап ҷошда вовримия ҳамаи чиза дар прямой эфир қабул мекунем. инамҷа ҳозир мара дидесай братанои азиз, бози ҳами бега соати 21:00 бозиҳои ҳаррӯзай соати 21:00 эфира гирён мекунем. дар инамҷа барабана то уметем братанои азиз баҳри шумо пешкаш мекунем. шерна ай 5 дона билет 1 дона билет падарка, ай 10 дона билет 2 дона билет падарка. дӯстои азиз, ай 20 дона билет бошад 5 дона билет падарка. шанса ай даст натен. ҳозир худаш 450 рубли урусӣ кади ё 50 сомони тоҷикӣ кади бародарои ман бошен, нигоҳ кунед ки шумо соҳиби 10,000 сомон дар прямой эфир просто так мешед. шансон ай даст натен. ҳозир худаш мара тамошо кардестен братанои азиз. ина прямой эфир дар мара бинен. ина поён дар номерои 01234 6060 плюс 992 кади сахранӣ кунед. братанои азиз, ҳам WhatsApp, ҳам Душанбе Сити дар ҳамин номерҳои карта ба номи Бобоҷон меброяд. ҳаракат кунем, падешка кунем. ҷекпота чӣ хеле гуфтагем iPhone 17 Pro Max. шербачо шанс дигаи хеле нест. амиҷа мара тамошо кестай, ҳозир бидро билета харидорӣ кар. зиндаву сарбаланд бошед. дар прямой эфир соати 21:00 вомехӯред.